Ин аз траҷи 38 000 савдо шуд, бародаро. Бисёри нафаро гуфтан, ягон мошина савдо кунӣ шава, бинед, аз 38 000 савдо шуд. 2000 даҳ. Ман чихел, ман ба фора ман гап мезанам. Ина, бародаро, яке аз подписчикони канали Автолайф, ки омаданд, бисёр қатъи мо як ҳамсӯҳбат карданд, гуфтанд, мо мухлиси худатем, бародар. Хайна, барои подписчикои канали Автолайф ягон сухани хуб бугӯ, як бародаро тамошо мекунанд. Мо ҳамин мухлиси ҳамин бачаем. Ҳамин мен омадам, 3 рӯз шид, ин акая дидам, барори кораш ба ҳамин лайка ҷиқетон, бачаҳо. Гап нест, ака. Лайка ҷиқетон, бачаҳо, биёетон, мошина гиретон, гап нест, брат. Чӣ хеле нарх наво, ба гуфтаи худ, чӣ хеле? Нас мешад, гап нест. Наво чӣ хеле, арзона? Арзон. Арзона. Арзона, қимат не. Мошина гиретон, бачаҳо, ҳамин самое главное, лайка ҷиқетон, тамом. Гап нест, саломат бошед, саломат бошед, ака. Пано Худованд нигаҳбонтон бошад. Майли, хуб, майли. Мерседес С класс, бародаро, солуш 2010, объёми 3,5 қатӣ барои шуморо пешкаш мегардонем. Так, бензин ай, расход айда то 14 равдем, айда то 14 литр расход дора. Ана, уҷа тонировкаш як сол ай. Касоида ки С класс дар корай, маъқултон шад, номро акара ман мемонам, занг занед, хайбу барои шуморо бештар маълумот метавад. Вариантҳо адашиам дора. Ба чӣ хели мошин? Хуб, чорта баллони нав. Ак мошини қимат бошад, пул метаҳанд, арзон бошад, шумо пул метаҳед. Марамад на салона тамошо мекунем. Хуб, коробкаш автоматай, ана, обогрев, лифт, мультируль, бор компютер, климат-контроль, люкам дора, монитори калон. Хуб, ҳангоми дарора пӯшидан худаш бозинак арош худаш мекашад. Нага хафан съёмкаш мекунам, бинем, як 221 ҳамин. О, 2010. Кайда мепартоӣ? Насиб боша, имрӯз мемонемш. Пробегиш 182 000. Так, автопилот, огиза фул. Полный фула, сидено гарм, хунук ҳам. Хуб, чанд сум гуфти сайра нақша? 1,70 муомила мешавад. Хуб, номеро телефона буга камоне. Номери телефон 912. 915. 915. Ё 904 шатем чи? Хай, бугам 904 ша. Номери телефон абу. 904. 904. 31. 31. 12 34. 12 34. Хуб, занг мезанед, якабу барои шуморо бештар ана маълумот метаванд. Хай, боид ахтон диден ҳолати мошина. Шевролет Круз, бародаро, солош 2019, объёми моторш 1,4 турбо, экономичный бигем, расход кам дорад, 6 литр, 7 литр расход дорад, бигем. Тамошо мекунем, касои да маъқул мешавад, номра кара мемонем, хай, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Салон шак тамошо кунем. Инҷа багажа уй мекунӣ, дарош электропакет, обогрев лифт, мультирул. Коробкаш автомат, кондиционер, монитор. Хоб, люк надошта, чехолу нав, салон тоза. Арош ҳақшу маҳкам шаванд, гӯшави маҳкам шавишам соза. Крузое ки 2012 13 пешами ранги Шевроле Малибу айку аксаран хеле аями чио астаймо Малибуш пеш ба он камтар монандӣ дорад. Ва ира нақша чанд сум гуфтеста? 135. 135. Номери телефон шаб монем. 907 33 66 34. Хуб, занг мезанем, яка бо барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Хай бо ин ахтон дидем ҳолати мошина. Honda Civic бародаро, солош 2006, объёми моторш 1.6 дизел. Расход 1.5 литр расход дорад. Экономичная, 4 баллони нав. Гибрид. Хеле масъалаи кузов хеле рака. Задагӣ ягон чи надорам. Проблем новая боковой дар не тумбара солаги. Так, салон шаг мегирим, салон шам як тамошо кунем. Маруш маҳкама я. Так, старт-стоп, автопилот. Чиёи вообще дига бе салониё. Коробкаш автомат ҳай. Монитор. Дар хафош айҷон беш. Ай қафо хушрӯ абинем. Камераи қафо. Чанд сум ака нархаш? Бо муомила дорам. Хеле вариантҳои алишӣ дорем ки фақат сум. Вариантҳои алишӣ. Номерои телефонам мо намешаванд. Хоб, 93 407 75 73. Занг мезанем, бо якам суҳбат бишем. Хай бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам, бо муомилаани дорам. Toyota Estima бародаро, солош 2008, объёми 2.4, моторҳои Camry дорад гим. Так, дарои қафо, оинаи қафош қайди тонировка дорад, ҳамаш як сол. Так, касое дар ки Estima дар кора, маромат номро кам мешавад, занг мезанед, хай бо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Салон шак тамошо кунем. Хуб, старт-стоп, автомат, монитор, кондиционер. Ана се та қафуда, ду та қафуда, ду та иҷа, ду та пешта. Бинед ки салон чӣ хел бароҳати хушрӯай, сидениҳо ҷидо ҷидо ҳамаш. Багаж ҳам ба чӣ мешавад ки? Багаж ҳам чапӣ мешавад. Хобрана и сидениҳош полный хоб мешаванд поён. Ҳар якташ. Багажи калон ҳам дошта. Сидениҳош ҳам пеши полный қафо мебиёнд, ҳам ис высока. И хоб мешавад, ҳамаш як пол полный ранги диван мешавад. Я нарха чанд сум гуфтеси ака? 100 000 бо муомила дора. Номро акара мемонам, занг бизанем, бо барои шуморо бештар маълумот метаҳем. Хел вариантҳои алиши дора? Не, не, не. Оли ягон нарх накам бозорда? Як ҳафта пеш я нав мондан да ба фикрам 80 чанд та гуфтан, надодемаш. Хоб, номро телефон бимонем. 907 907 88 88 33. Хуб, занг мезанем, якабо барои шуморо бештар маълумот метаҳад. Унай фарода ки эстима дар кора хай бо нахтон дидем ҳолати мошина. Ҳам аз пул кор мекунад, ҳам форад автомат мекунад, форад ручнош мекунад. Ручной ҳам кор мекунад. Оҳо, ай дуня кнопка меҷӯши, уже вай мешавад.